Ассалому алейкум ва раҳматуллоҳи ва баракатуҳ. Бародарону хоҳароне ки дар ҳудуди Россияи Федератсия қарор доред ё берун аз Россия омадан ният доред ба Россия, ин навори мо ба шумо дахл дорад. Бисёр навори зарур дар айни ҳол. ҳатман ҳаматон хоҳиш илтимос ки ҳамин навора гирон паҳн кунедон, то мардум ҳамин чиз бохабар бошаду одамое ки ҳоли омадагӣ не Россия ба ҳамин чиз дониста худдорӣ кунанд камтар хуб мешуд. Ин навор дар бораи сертификат аз знании русского языка, шаҳодатномаи донистани забони русӣ. Ин чиз ба ҳар як шаҳрванди Тоҷикистон, Ӯзбекистоне ки ба нияти кор ба Россия мебиёд, ин чиз ҳатмист дар кор. Барое ки дар қонунгузориҳои Россия қонуни таҳти рақами 115 ҳаст, дар ҳамон ҷо 15 қисми 1 гуфтагӣ статья дар ҳамон бандаш гуфта шудаги ки ҳар як шаҳрвандаи хориҷӣ ки ҳудуди Россия ба омада ворид мешуду кор кардан ният доред, бояд ки ҳамон шаҳодатнома гирид. Баъд шаҳодатномаи пеш чӣ хел мегирифтем? Пул медодем, мегирифтем, мерафтем, корҳоро буд мекардем. Ама одамое ки худон ба ҳамон чиза ба пул кара медоданд, ҳозир ҳамонаи ҳамаша якта ба якта Россия қапида ҷавобгарӣ бикашидост. Барои ҳамин чиз ҳамон корхонаҳо ҳозир баҳс кардагӣ ин чиз дахл дорад ба шаҳрҳои майдаи Россия. Москва, Московская область дар худи здани Сахарова экзамен мегиранд, ба фикри ман ҳоли ҳам мегиранд, инҷо проблема нест. Лекин шумо ба дигар шаҳрҳо биёед, агар ба дигар шаҳрҳои Россия ҳамон сертификата гирифта натавонед, агар шумо патент гирифта наметавонед, кор карда наметавонед. Мигратсиони картатон ба вақте ки шумо аэропорт омадагӣ работа указат кардагӣ, вақте ки шумо мигратсиони карта ба работа указат мекунед, хат мекашад, баъд компютераш ба сабт мекунад ҳамон чиза. Вақте ки компютер ба сабт мекунад, ба тарзи автоматӣ ба бази ЦБДИК меғалтид. База ЦБДИК, центральная база данных иностранных граждан. Хазинае ки дастияи мову шумоя ҳамонҷа ба сабт мекунанд. Ва ҳамон чиз апаи худомо. Нарушение каросим, накаросим, куҷо ба гаштим, чо кара гаштим, ҳамаша ҳамон чиз дида мебурад. Яъне ки ақафои худомо ҳамон ЦБДИК, центральная база данных иностранных граждан. Барои ҳамин вақте ки шумо наметавонед, муҳлати қонун метиҳад ки дар аз мисол патент бурда наметавонеду, бо граница мериду, вақти граница гузаштани мешид, ва мегӯяд чӣ ба ту инҷо работа нависию, накари патент. Ман успед накардам, ман сертификат гирифта натавонистам. Ин чизо ва ёи ҳозир дар айни ҳол вообще умуман ба ёба дахлаш нест. Ё мегӯяд ки ин мушкили ту дон буд, незнание закона не освобождает от ответственности. Нодонистани қонун шумои аз ҷавобгарӣ озод намекунад. Барои ҳамин мегӯяд печида мемонад, штраф мекунад, депорт мекунад, запрет мекунад, мебиравитон бекор. Барои ҳамин корҳо нашуданаш, бародаро, дониста биёитон ки ҳамон сертификата, ҳамон ҳуҷҷата гирифта шудосми ё нашудосми. Ё омада 3 моҳ истода бурафтанӣ бошед, агар биёитон марҳамат мана бепатент агар кор кардан тонитон, агар биёитон ҳамон 3 моҳа вақт ба частни кара мигратсиони картаотона биёитон иститону бо рафта Тоҷикистон 3 моҳ дига гашта бо омада гардитон. Вақте ки нияти коркунӣ мебиёитон, эҳтиёт шавитон ки нодонистани қонун кати шумо ҷони худатонро халос карда наметавонитон. Барои ҳамин корҳо нашуданд, ҳатман ҳамин навора гирон тақсим кунитон, паҳн кунитон, то мардум фаҳмад ҳамин чиза. Худотон медонитон ки Тоҷикистон ва мисол одамое ки шароиташ вазбинай, дар ҷои ҳамон чипта харидан ҳам пулаш нест. Рафта ҳамон бонк қарз мегирад ё ягон бародараш қарз мегирад ё ахирон пулаш кати билет харида мебиёд ки ба нияти ҳамин Россия ба омада зиндагиша пеш бурдан. Барои ҳамин чиз бародаро эҳтиёт шавитон. Аллоҳ ҳамотон нигаҳбон бошад, ҳамотон барори кор.